Барномаи хабарии Радиои Озодӣ тақдими шумо ва ман Шаҳлои Гулхоҷа дар хидмататон. Имрӯз 15 ноябр аст ва нахуст таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳо. Ҳукми муаллими англисӣ, ки шогирдонашро барои пайвастан ба гурӯҳи ба ном Давлати Исломӣ ташвиқ кард, содир шуд. Лимити барқ афсона мешавад. Дар арафаи маросими бошукӯҳи ба кор андохтани чархаи аввали нерӯгоҳи Роғун сухан атрофи марҳилаи дуюм меравад. Барои ба кор даровардани агрегати навбати дуюм бояд ки сарбанди навбати аввали НБОи Роғун дар сатҳи 1110 қарор дошта бошад. Соли оянда барои муҳоҷирон дар Русия чӯлишбарангез хоҳад буд, аз маҳдудият дар мусофиркашонӣ то боло рафтани нархи патент. Дар тамоми ҳудуди Русия аз 10% то 70-80% нархи он боло бардошта мешавад. Додгоҳи шаҳри Душанбе имрӯз ба қазияи устоди забони англисӣ, ки таълими ҷиҳод медод, нуқта гузошт. Тафтиш ва муҳокимаи парванда чанд моҳро дар бар гирифт ва ҳукми додгоҳ низ ин шуд, ки 10 нафар муҳлатҳои гуногунро дар зиндон гузаронанд. Мақомот гуфтанд, муаллим ба шогирдонаш наворҳои гурӯҳи тундравро нишон дода, ваъда кардааст, ки дар Афғонистон зиндагии роҳат онҳоро интизор аст. Мирзонаби Холиқзод гузориш медиҳад. Додгоҳи шаҳри Душанбе 10 нафар сокинони пойтахтро, ки аслан талабагони мактаб ва донишҷӯёни Донишгоҳи тиббии Тоҷикистон буданд, аз 6 моҳ то ба 19 сол равонаи зиндон карданд. Додгоҳи шаҳри Душанбе ҳукми худро дар нисбати ин 10 нафар субҳи имрӯз содир кард ва ҳангоми содири ин ҳукм ба журналистҳо роҳ дода нашуд ва танҳо наздикони онҳо ва вакилони мудофиашон ширкат доштанд. Мақомот гуфтанд, ки ин афрод қасд доштанд дар он сӯи Омӯ ба гурӯҳи террористии Давлати Исломӣ бипайванданд. Бархе аз наздикони маҳкумшудаҳо рӯзи панҷшанбе ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки бо ҳукми тӯлонии пайвандонашон розӣ нестанд ва барои бозбинии он ба зинаҳои болотари додгоҳ шикоят хоҳанд бурд. Ҷаҳонгир Қосимов, омӯзгори 22-солаи забони англисӣ ва сокини шаҳри Душанбе, моҳи июли соли равон дастгир шуда буд. Мақомот ӯро айбдор карданд, ки дар зери ниқоби омӯзиши забони англисӣ наврасонро ба ифротгароӣ ҷалб кардааст. Худи Қосимов дар додгоҳ иқрор шудааст, ки наврасонро барои омӯзиши забони англисӣ ҷалб карда, дар миёни онҳо ақидаҳои ифротиро тарғиб менамудааст. Аммо ҳангоми пурсиш дар ҷараёни мурофиаҳо, тавре ки наздикони онҳо ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ин 10 нафар ба гуноҳҳои худ иқрор шуданд ва ин ҷурмро ба гардан гирифтаанд. Ин аҳвол наздикони онҳоро тамоман дар тааҷҷуб гузоштааст ва аслан намедонанд, ки чӣ гуна ин ҳатто талабагони мактаб ин гуноҳи ҳамкорӣ бо гурӯҳи ҷиҳодиро ба гардан гирифтаанд ва эътироф кардаанд. Мавзӯи гироиши ҷавонони тоҷик ба гурӯҳҳои террористӣ баъд аз он доғ шуд, ки бар асоси маълумоти мақомоти интизомии Тоҷикистон дар чанд соли ахир беш аз 1000 ҷавони тоҷик ба ин гурӯҳҳо пайвастаанд. Ва баъд аз он ки дар моҳи июл як ҳамлае, ки дар ноҳияи Данғара ба гурӯҳи сайёҳон сурат гирифт, боз ҳам ин мавзӯъ дар Тоҷикистон доғтар шуд. Мирзонаби Холиқзод, Амриддини Олим, Радиои Озодии Душанбе. Ҳоло сайре хоҳем дошт ба шаҳри Роғун, ки фардо макони таҷаммуи садҳо нафар аз кишварҳои дуру наздик хоҳад буд. 16 ноябр чархаи нахустини нерӯгоҳи барқи обии Роғун фаъол мешавад. Дар остонаи ин маросим ҳукумати Тоҷикистон бо ташкили як корвон ба хабарнигорон имкон дод, ки аз наздик марҳилаи ниҳоӣ ва омодагии чархаро барои ба кор оғоз намудан мушоҳида кунанд. Барод Юсуфӣ ва Муллораҷаб Юсуфӣ низ дар байни ин хабарнигорон буданд ва ин гузоришро барои мо фиристоданд. Суҳроб аз 21-солагӣ кор дар нерӯгоҳи барқи обии Роғунро шурӯъ кард. Ӯ 10 сол заҳмат кашид ва мунтазир шуд, то фаъол шудани чархаи аввали ин нерӯгоҳро бо чашмони худ бубинад. Суҳроб аз нерӯгоҳи барқи обии Роғун умеди зиёд дорад. Ман бо боварии комил гуфта метавонам, ки баъди ба истифодадиҳии нерӯгоҳи барқи обии Роғун хомӯш намудани барқ дар Тоҷикистон афсона мешавад. То як рӯз боқӣ мондани ба корандозии расмии чархаи аввали нерӯгоҳи барқи обии Роғун, ин чарха ба таври озмоишӣ фаъол аст. Дар оғоз чархаи аввали нерӯгоҳи Роғун бо иқтидори 115 мегаватт кор хоҳад кард. Пас аз пурра бунёд шудан ва фаъол шудани ҳамаи шаш чархаи нерӯгоҳ, ду чархаи аввал дубора бозсозӣ шуда ва ба иқтидори лоиҳавии 600 мегаватт ба кор хоҳад даромад. Барои ба кор даровардани чархаи аввал сарбанди нерӯгоҳ 80 метр баланд бардошта шуд. Барои ба кор даровардани агрегати навбати дуюм бояд ки сарбанди навбати аввали НБОи Роғун дар сатҳи 1110 қарор дошта бошад. Аз сатҳи об бошад, дар он муҳлат дар сатҳи 1100 бояд қарор дошта бошад. Барои интиқоли барқи тавлидии чархаи нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба шабакаҳои интиқол, маркази тақсимот ва шабакаҳои баландшиддати 500 киловолтии интиқоли барқ бунёд карда шудааст. Арзиши ин тарҳ ба 79 миллион доллар баробар аст, ки аз сӯи Эксимбонки Ҷумҳурии Халқии Чин сармоягузорӣ шудааст. Танзими корҳо ҳама, танзиму васлу насб, ҳамаи идоракунӣ, ҳимоявӣ, автоматика ҳама омода аст. Ба истифодабарии нерӯгоҳ ҳамаш омода аст, ҳамаш мувофиқи лоиҳа иҷро шудааст. Барои идомаи бунёди сарбанди нерӯгоҳи барқи обии Роғун ширкати итолиёвии Салини Имприҷило ҳудуди 6000 метр хати мустақими ҳаракаткунандаи интиқоли сангу шағал бунёд кардааст. Ин хат дар як соат 3000 метри мукааб сангу шағалро то ба сарбанд мерасонад. Складе ҳаст, ҳам гравера ҳамира майда када, дробилкаи майда када, ҳами камери линақати бояд ки ядро платина барад. Фаъол шудани чархаи аввали нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар ҳоле аст, ки Тоҷикистон тақрибан ду даҳсола бебарқии шадид ва мушкилоти сангин дар пайи он бебарқиҳоро дошт. Ин мушкил рӯи иҷтимои мардум ва иқтисоди кишвар нақши манфии амиқ гузошта буд. Аммо ҳоло бо фаъол шудани чанд нерӯгоҳи хурду бузург ва марказҳои барқу гармидиҳӣ тақрибан ин мушкил аз байн рафт ва Тоҷикистон дар садади табдил шудан ба як кишвари содиркунандаи барқ қарор гирифтааст. Барқи ҳамин Роғун зарурати асосиш вобаста ба он ки якум мо метавонем ҳамин коркарди захираҳои кӯҳии худамоя васеъ баро монем, аз ин ҳисоб ҷойҳои кори зиёде ба амал биёрем ва тавонем ки як силсила занҷири истеҳсолия то тайёр намудани маҳсулоти ниҳоӣ дар дохили кишвар ба роҳ монад. Ҳамаи ин бебарқ фақат як орзу мемонаду халос. Сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун аз соли 1975 шурӯъ шуда, то солҳои 90-уми қарни гузашта, замони шурӯъи ҷанги шаҳрвандӣ, идома кард. Ҷанги шаҳрвандӣ ва ҳодисаҳои селхезӣ дар нақби нерӯгоҳ боиси мутаваққиф шудани кор дар ин иншоот гашт. Соли 2008 ба дунболи фурӯши саҳмияҳои нерӯгоҳ сохтмон дар он фаъол гашта ва то кунун идома дорад. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Шурӯъ аз соли 2019 муҳоҷирони Осиёи Марказӣ дар вилояти Челябинск, минтақаи бузурги саноатии Русия, аз ҳаққи таксирониву мусофиркашонӣ маҳрум мешаванд. Дар ин бора фармони раиси вилоят нашр шудааст. Маҳдудияти нав бешак ба вазъи иқтисодии муҳоҷирони тоҷик дар вилояти мазкур таъсир мерасонад. Ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон мегӯянд, ин фармон, ки ба қонуни асосии Русия мухолифат мекунад, ба хотири бо ҷойи кор таъмин намудани мардуми маҳаллӣ содир мегардад. Аз ҷумла Каримҷон Ёров, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон, дар як суҳбати вижа бо бахши тоҷикии Радиоозодӣ ба ронандагони муҳоҷир чунин вокунишро пешниҳод кард. Ҳар муҳоҷире ки агар хоҳад, дар Суди Олии Русия метавонад, ки ин қонунгузорӣ, ин фармони раиси худи ҳамин вилояти Челябинскро бекор кунад ва метавонад, ки ҳуқуқҳои худро муҳофизат кунад. Вале гуфтанӣ ҳастам, ки пеш аз ин ҳам дар бисёр вилоятҳо, аз он ҷумла дар вилояти Новосибирск, аллакай 2 сол аст, ки маҳдудиятҳои зиёде барои муҳоҷирон ҷорӣ карда шуданд ва ин маҳдудиятҳо хеле қисми зиёди корҳоеро мегирад, корҳои сиёҳе, ки муҳоҷирон иҷро мекарданд. Тақрибан ҳар рӯз мо аз корбарони Радиоозодӣ даҳо паём мегирем, ки дар бораи нархи патент ва сабти ном дар Русия мепурсанд. Саволи баъдии ман низ аз Каримҷон Ёров дар ҳамин бора буд. Аслан нархи иҷозатномаи корӣ, патент дар қисми зиёди вилоятҳои Русия, субъектҳои Русия баланд бардошта мешавад. Ба ғайр аз Москва, гуфта мешавад, ки дар тамоми ҳудуди Русия аз 10% то 70-80% нархи он боло бардошта мешавад, ки ин ҳам боз инро бояд, ки думаҳои ҳамон маҳаллӣ ба ин овоз диҳанд ва баъд аз тарафи худи губернатор, раиси вилоят тасдиқ карда шавад. Ва гуфтанӣ ҳастам, ки аз он ҷумла дар шаҳри Санкт-Петербург ва вилояти Ленинград ба ҳудуди 300 рубл шояд зиёд шавад. Дар шаҳр, дар ҳудуди вилояти Твер, аз он ҷумла дар вилоятҳои Амур ҳам нархи ин, ки мо аллакай медонем, ки баланд карда мешавад ва шояд ки ҳам дар вилояти Москав каме ҳам бошад баланд карда шавад, вале мутаассифона кор дар Русия кам шуда истодааст ва ҳаҷми маоши муҳоҷирон ҳам кам шуда истодааст нисбат ба солҳои пешин ва ин ба муҳоҷирон як бори зиёдатӣ ҳам гӯем мешавад. Зоҳиран, соли оянда маҳдудият дар кори муҳоҷирон фаротар аз ин мешавад. Ҳамин ҳоло дар долонҳои ҳукумати Русия пешниҳодҳое садо медиҳанд, ки ба дорандагони ҳаққи иқомати дарозмуддат дар ин кишвар марбут аст. Каримҷон Ёров дар ин маврид низ тафсилот дод. Онҳое ки иҷозатномаи муваққатӣ доранд ба муҳлати 3 сол, яъне бо русӣ гӯем РВП, онҳоро ҳам маҷбур карданӣ ҳастанд, ки мувофиқ қонунгузории Русия ҳудуди 13% андози корӣ супоранд. Ва агар ки ин андозро ҷорӣ кунанд, фарқияти байни худи ҳамин иҷозатномаи корӣ, патент ва иҷозатномаи муваққатии сесола РВП намемонад. Ягона фарқияташ он мешавад, ки бо ин иҷозатномаи муваққатӣ мешавад, ки 3 сол аз ҳудуди Русия набароед ё ки бароедам, омада аз сари нав иҷозатномаи корӣ нагиред ва шартномаи худро давом диҳед. Каримҷон Ёров, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирони корӣ, аз шаҳри Москав бо мо суҳбат мекард ва шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Дар шаҳри Хуҷанд маркази Амрико боз ифтитоҳи худ дар бинои нав бо имконоти фарохро таҷлил кард. Дар ин гӯша аз ҷумла барои хоҳишмандон имкони забономӯзӣ фароҳам аст. Гузориши навбатиро бо ҳам тамошо мекунем. Гӯшаи амрикоӣ дар шаҳри Хуҷанд бо таҷҳизоти наву муосир ва адабиёти бештар дубора аз нав кушода шуд. Дар маросими кушоиши маркази такмилшудаи амрикоӣ Кевин Коверт, кордори сафорати Амрико дар Тоҷикистон, Маъруф Муҳаммадзода, раиси шаҳри Хуҷанд, донишомӯзону ҳаводорони забони англисӣ ширкат карданд. Дар ин марказ ба ғайр аз забони англисӣ ҳамчунин маҳфилҳои мубоҳиса ва давраҳои омӯзиши барномасозӣ ба роҳ монда шудааст. Дар маҳфилҳои Journalism Club, дебаты, инҳо ба шахсҳо кӯмак мекунанд, то ин ки мо инкишоф диҳем ва барои таҳлил кардан, барои фикри худро гуфта тавонистан, инчунин боварӣ ба худро зиёд мекунанд ва албатта забони англисиро инкишоф медиҳанд. Донишомӯзон бештар дар гӯшаҳои амрикоӣ ба забономӯзӣ таваҷҷӯҳ доранд. Масъулони сафорати Амрико мегӯянд, гӯшаи такмилшуда имкони бештар дорад. This is the year of promoting tourism and handicrafts in Tajikistan. Имсол соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аст. Мо хурсандем, ки ҷузъе аз ин иқдом ҳастем. Донишҷӯён дар ин ҷо метавонанд бо истифода аз шароит тарроҳӣ биомӯзанд, ҳунарҳои дастиро такмил диҳанд. Агар хоҳанд дар оянда дар ин самт тиҷорат ба роҳ монанд, ин марказ кӯмак мекунад. Ҳоло ҳафт гӯшаи амрикоӣ дар шаҳрҳои Кӯлобу Бохтар, Хоруғ, Хуҷанд, Ғарм, Исфара ва шаҳри Душанбе фаъол ҳастанд. Солона садҳо донишомӯз дар ин марказҳо дониши худро зиёд мекунанд. Ва дар шаҳри Владивостоки Русия чор нафар хусаи автобусро болои сар намуда, ба нишони эътироз дар пули бузурги ин шаҳр, ки пули тиллоӣ унвон дорад, маъракаи эътирозӣ ташкил карданд. Ҳодиса 10 ноябр ба вуқӯъ пайвастааст. Пулис эътирозгаронро аз болои пул хориҷ кард. Пули тиллоӣ соли 2012 ба истифода супурда шудааст, вале сарфи назар аз эътирозҳои пайвастаи сокинон, ҳаракат дар ин иншоот танҳо барои васоили нақлиёт иҷозат дода шудааст. Мардуми пиёда ҳақ надоранд рӯи он қадам гузоранд. Бинандагони азиз, барои имрӯз барномаи хабариро хулоса мекунем. Агар мехоҳед хабару гузоришҳои аз ин бештарро пайдо намоед, пас даъват мекунем, ки ба вебсайти мо cw.ozodi.org биравед. Саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ барои шумост: Озоди Видео, канали махсуси мо дар Ютуб низ. Фардо субҳ барои шумо Навиди бомдодӣ бо тозатарин таҳаввулот пешниҳод мешавад. То барномаи фардо, худо нигаҳдор.